Салом алейкум, бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канали Фотеҳ Тиҷи. Бародаро, имрӯз видеои рӯзаи мо дар бораи регистратсия кардани телефонҳои мобилӣ, яъне ки таможнӣ кардан, таможнӣ гузарондан. Барои мо дар кор мешавад Google. Бародаро, Google медрӯем, дар поиск менависем имейл тиҷи. Имейл тиҷи дар бародаро медрӯем. Имейл дар ки дромадем бародаро, се хаттаке ки дар боло мебурад, торшда меҷақем, иҷа дар вибират мекунем отправка заявка. Заявка для физических лицо вибират мекунем. ФИО ном, фамилия, отчестватона бародаро менависен. дар номер ИНН боша номери ИНН-тона дар пушти паспортотон ҳаста, ҳамура менависен. Баъд иҷа вибират мекунем бародаро, телефонтона ки ай кадом давлат овардагиен. Ай кадом давлате оварда бошен, ҳамура менависен. Таможни пункта бародаро вибират мекунем, дидбонгоҳи назоратии гумрукии мусофирон. Номер телефонтона менависен. Имейл код бародаро, имейле ки телефон дорад. Дар пушти коробкаҳои телефонотон аста, барои ай ҳама осон. Телефонеро ки шумо расамашка карданиен, дар ҳамо дар ҷои номро менависен ситораcha решетка 06 решетка. Имейли телефонотон мебурояд бародаро. Имейл 1, имейл 2, ҳамира ҳар як кадомша дар ҷои худаш шумо менависен. Якша дар 1 менависен, душа дар 2 бародаро. Тамом. Баъд дар поён ба ҳарфи англиси намхел ҷа ҳарф мебурора, яъне калимаборӣ, ҳамира менависем бародаро. Менависен, тамом, отправка мекунен. Чӣ хеле дидесе бародаро, дар смсш меояд ки чанд сомон мешавад. Ҳамагӣ аймо 192 сомону 37 дирҳам мешавад телефоне ки ҳозир мо регистратсия дорем дар имейл. Баъд бародаро, чӣ хел пулша мепартоем, ҳамҷа ордер нависагиай. Ин рақамое ки шумо бояд дар ин рақамҳо пулша партоед, телефони шумо ҳуй шавад, яъне ки регистратсия шавад. Тарзи пулпартоиш через душанбестӣ мешавад. Видеоро то охира тамошо кунед бародаро, ҳамаш ҳастай. Медурем душанбестӣ. Платёжа вибират мекунем, дар поиск менависем таможни. Таможни ки нависе бародаро, иҷа мебурора ки таможни оформлени мобилних устройства. Вибират мекунем. Номрое ки дар смс дар шумо омадагиай, ҳамура менависе бародаро. Вақте ки нависед, иҷа проверка дора, проверка мекунеша. Чӣ хеле мебинед дар смс ма 192 сомону 37 дирҳам нависагӣ буд. Вақте ки проверка кардесам ҳозир ҳамон чиза мебурора. Окейш мекунем, худаш автоматиш суммаи дар корша менависа дар сумма платёж. Тамом бародаро, оплатит мекунен, уже телефони шумо корда медрояд. Агар касе ки бихоҳад ки телефоноша имейлша регистратсия кунад, ки таможни гузарондан бугем, номерои дар болои экран баромадагӣ дар бародаро бинависед. WhatsApp дорад, номер телефона метавонед занг бизанед, ёрдамтон мекунем бародаро. Зинда ва саломат бошен. Видеоро дастгирӣ мекунем, поделиться мекунем. Худованд нигаҳбонтон то видеои оянда.